салом дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ иншоалло ба хайру шодӣ бошад. духтарако бозам навори имрӯз аст. Анами намуд барашкаҳои навинка, дизайни навқати духтаро. Нархошон 210 сомонӣ. Нархи донаша оптун гирем бояд чӣ арзон мекунем. Доставка дорем ҳам ба шаҳри Россия, ҳам дохили Тоҷикистонда. блогери маёхи Конечно, ҳо. Диден духтаро. Ишам аҷоиб буд фасон. Бори нав омадай. Ай нусхаи комбахтои 1000 сомона гирифтагия духтаро. Ягон таи астатка бори кӯҳна нест духтаро. Диден аҷоиб буд фасон. бобо аваёра метр куке каште метра. Диден аишта таранга духтаро. Ин нусхаи комбахти 1000 гирифтагия бисёр. Сангиш қимат набуд? Ина духтаро бо як ранги дигар. Ишам аҷоиб буд хушрӯ. Зап зард. 210 сомон духтаро. Ина духтаро бо як ранги фасони дигар. Ина духтаро бо як ранги дигар. Дизайни серсанг. Ина духтаро бо як ранги фасони дигар. Аҷоибот хушромадаги свеча парсалимо. Ира бинед. Ай пешта камера хуштофтезда. Ина духтаро бо як ранги салативе бо розвича дарунашда дора. Ишам аҷоибот фасон. Дизайни наван сер санган духтаро. 210 сомон духтаро 3 метр шай. инстаграми карди аввал вай бибини талхаш мекафад. Диден духтарако бо як ранги бои дигар. Ина духтаро бо як ранги зарда салативе қатӣ дорад. Ишам аҷоибот фасон. Кубикаи чӣ хеле. Ина духтаро ай ду таранга зарду сабз. Ина духтаро бо ина бо як ранги дигар. Ина ай фарқ мекунад духтаро. Пасти баланд дора.